أنت في الوجدان حي أنت للعينين دي أنت عند الحب دي أنت هذا الصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام. салому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азиз, барои шумо, барои занҳое ки мехоҳанд маблағи худро дар даст биёранд, мехоҳанд дар хона нишаста кор кунанд, ма барои шумо як кори назм медонем ки фаберликай, лекин аз уқдаш меброен. Як бор ҳаракат кунен, шумо кор кунен. вақте ки одам ҳаракат кард, ҳамаи корда муваффақ мешава. ҳамин зане ки номерша дар рӯи экран дидесен, ҳамин дӯсти азизи ма, ҳамин наставники беҳтарина директорай, як подписчики маҳай подписчик будагиян ҳамиёрам. ҳамин хел одами оддӣ, лекин ба директорӣ расидагиян, ҳаракат кардан, кӯшиш кардан, хостан ки маблағи худа дошта бошанд. маоши ки ҳар 21 рӯз пас маош метиҳанд. ое ки меган ки фаберлик намешава, вақте ки аюдаш набуромадан, ба ҳамин гапа меган бояд одам ҳаракат куна. иншоалло ки метона, барое ки дар иҷа фақат харидан нестай дӯстони азиз, харидану фурӯхтан. фақат барои худтон мехарен. Чи средствое ки дорад, чи шампуне ки ҳамаи чизе ки дар каталог астай, ҳамун чизоро шумо аз магазин харидорӣ мекунед. аз инҷа скидкаи арзон қати харидорӣ мекунед. бо плюс шумода падарка мебиёяд дӯстони азиз. озе айни ҳол дег мебиёяд, дегои беҳтари. мо занҳо чанд дегам дошта бошем камай. барои ҳамун дер накунен, тезтар регистратсия шавен, бесплатнай. бо ҳам хе хушрӯ мефаҳмонанд, тон группашон группаи беҳтаринай. ҳамин номерои хоҳараки мада бинависен, хушрӯ када мефаҳмона, регистратсиятон мекуна, дарси нағз мегзарона, дар бораи фаберлик кор мекунен, туҳфара мегирен. дӯстони азиз, дегай даст натиҳен. дӯстони азиз, ман барои шумо рецепти беҳтарина нишон метиҳам. пирожнии туркияй, мокри пирожнӣ меганша. то охири навора ҳамроҳи мо бошен. ҳамаша оддӣ када ман нишон додистам. анам хе мерни стаканчик ҳатман бигирен. осонакай ба ҳами фаҳмидани грамми ҳами чизи ордай, равғанай, ширай, обай, чизе ки боша и грамм дора, ба осонӣ шумо мефаҳмед. 5 дона тухм, 90 миллиграмм равғанай. бинен ҳамхали бакалда нимай, ним камтарай даже. як пиёла пур ба пур шакара, 250 грамм шакар, як пачка разрыхлитель, 270 грамм шир ва як пачка какао 25 грамм дорад. баъд ордмон 20 қошиқ, қошиқа чен кадагем пур. тухмора мешканем, баъд камтарак намак ҳамроҳ мекунему, миксер мекунем. ана намака ҳамроҳ кардам, миксер қати лат мезанем, шакара ҳамроҳ мекунем то шакараш об шудана ғавз мешанам, хали абём метиҳа ҳами тухмо сафед мешава. дӯстони азиз, подписчикои пешина бошанд, медонем ки анам хел фақат ма як хел мезанам, сафедия зарди қади занам то сафед шуданша. шир дар ҳарорати хона бурорем, монем камта гармак шава. барое ки какао ки андохтем, тез какао ҳал мешава. агар шир хунук боша, какао ҳал намешава, бо тезтарам чизи гарм қати хушрӯ мебиёяд. и влажни ҳами пирожни туркияй, беҳад пирожни бо лаззатай. хостум шуморам ёд гирен, ҳам камрасходай, ҳам осонакай, тез тайёр мекунен. ман рецептша дар описаниям менависам. эмхе барои будако як лист мешава, бас сери мехӯранд. агар листи шумо калон боша, дӯстони азиз, шумо метонен ҳамин рецепта бисёртар бигирен чизоша. ширша 270 грамм неву 350 грамм гирен. тухмша 7 дона бигирен, 8 дона бигирен. агар лист калон боша 8 дона мегирен. 350 грамм шир мегирен. нем хали якта мерни стакан гирен. ҳар як грамма ба ҳами осон када мефаҳмед. тарозое ки ами майдаҳа канда ҳамаи ҷо фурӯхта мешава. бо якта тарозурам агар ки хоҳен ҳавас дошта бошен, бигирен, зарар надора. бо ҳамаи рецепта бо ба граммшам
ченкнен беҳад кортон осон дил пурона бо мепазен. Ҳай ма айни ҳол ки ҳози надоштагиёда ҳама хел ба қошиқ мефаҳмонам кортон осон шава шумоам тайёр кунед. дӯстони азиз лайка фаромӯш накунед, комментария фикрҳои худтона нависен. баъд инами 170 градуса духовкара аввал баланд мондем ба мемонем вақте ки листа дар дарунаш мондем 170 градусда мепаза то пухтанша дарша намекушоем 35 дақиқада мепаза камтар буш мебуроя худаш маълумай бинед на як хел пух ҳамаи ҷош ама хел ма калон мекунам барое ки барои гудако майда бад накардам калон ам хел буридам мода какавай рахат ва сӯгӯшони молоко лозим аст. Сӯгӯшонкои нағз боша дӯстони азиз иҷада сӯгӯшонкое ки ғавси хушрӯ боша қатъи какао ҳамроҳ мекунем шоколадни глазур мешава. баъд амхе ба зубочистка шикофак мекунем ҳамаи ҷоша хел сурохӣ бояд шавад. баъде ки сӯгӯшони молокоро шоколадни глазур тайёр кардем болошда мерезем мешава влажни анам хали сурохиёда медароя беҳад болаззат мешавад. питатса мекуна бомонен ягон 1 соат 2 соат беста питатса мекуна лаззаташ нотакрорай шумоам тайёр кунед бо иштиҳои таом ҳамроҳи фарзандо нӯши ҷон кунед. дӯстони азизи ман раҳмат барои суханҳои нектон кадоме ки суханҳои нағз навист кадоме ки ҳами фикри худша дар комментария дар бораи хейтер суханҳои нағз гуфт. ҳазор раҳмат. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. беҳад инсонҳои хуб дар канали ма бисёрай. аз ҳамаи шумо миннатдорӣ ма баён мекунам. раҳмат дӯстони азизи ман. шумо ҳастем, видеои ман ҳастай. бо дастгирии шумо канали ма пеш мерава. бо суханҳои шумо мотиватсия мешава. ман анами хел бо чизои рангу баранги осоне ки дастрас боша барои шумо ман ҳамуро ҳаракат карда мепазм ки шуморам ҳамин хел бо осонӣ тайёр кунем. анам хел дӯстони азизи ман тайёрш кардам. беҳад болаззата. ягон украшениям намекунем аҷоиб намудаш хушрӯ мебиёя. иштиоварай шоколадни пирожнияй. дӯстони азиз лайка фаромӯш накунед. ин ҳама меҳнатҳо барои шумоай. рекламаорам нагзаронда тамошо кунед то ки аз гузарондани шумо канали мо қафо мезана. вақте ки шумо ногузаронда тамошо мекунед боз падилитса мешава видеои мо. ҳатман бе реклама канал пеш намерава. ба ҳамин реклама мо гӯё канала пеш бурдистем. бо барои ҳамун дастгириро фаромӯш накунед. иншолло чизе ки шумо хостед ман ҳатман тайёр мекунам барои шумо. ина 1 соат истод аллакай чӣ хел дарунаш ҳам хе бинед влажния. ина бинед влажни ҳамамо сурохие ки кардем дарунаш сӯгӯшонка даромадагия беҳад болаззат шудагия. дар зимистон чойхӯрак мекунем бо ҳамроҳи фарзандо. хел лаззатш нотакрорай. подписчикои ҳамешагӣ ман медонам ки ман ҳамин хел чизҳоро бо осонӣ барои шумо мефаҳмонам. рецептош бе ягон секретай. дӯстони азиз хоҳиши подписчико буд ки ҳар намуд салатҳои рангоранг ба мо нишон диҳед. ман хостам ки салате ки диетически ягон намуд гӯшт надорад барое ки намехостагиҳо гӯшт намехӯрдагиҳо ҳастанд. мурғ намехӯранд, калбаса намехӯранд. ида гӯшти гов камтар сахтаид барои хали салат намешава. ман хостам барои шумо анами салати мимоза бория лекин без зелен бе гӯштш мекунам. бо ҳамроҳи мо бошед. ҳамин намуд салат беҳад мада маъқулай. ҳам болаззатай ҳам осонхӯрай диетическияй. рулетни салат мешава. рулета ана пишевои пакета мегирем. амихел 3 ваҷа бори мебурем мемонем амхел тинук мекунем. шумо ягон падноси 4 кунҷа ягон тарелкаи 4 кунҷа дошта бошед. дар таги ҳамаи якбора бимонед барое ки осон меша шумода гирифтанашда. анамхе камта намак мекунем. якм лаблабу ҳамаи чиз ҷӯшондагиай. сабзӣ картошка тухм лаблабу ҷӯшондагиай.
инам хел майонез мекунем ша ҳамаш яхел шава. баъд сабзира мемонем, ҳамин қабат ба қабат мемонем. баъд рулет бори мепечонем. дӯстони азиз осонай. баъд зелёни горошек камтар дар холодильник буд барои ороишиш дар нушда наметузом. барои ороишиш болошда камтар ороиш мекунем. инами хел майонеза нигоҳ кунем процентиш баланд боша, бо хубай лаззати салата дигар мекуна. 67% боша бо беҳтарай барои ҳамин салато. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I'll make this. I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my sound. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the losing fits, I'm losing shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip. You choose to fight and lose a grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Thirsty persons